Ассалому алайкум, бародари азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. Кадоме ки меҳмонай подписатина лайкан ки чизура мемонем. Хонаи фурӯшӣ дар Уяли, деҳаи Пахтакор. Срочно фурӯхта мешавад. 8 сотиқ замин дора, бародари азиз. Хона 4 кунҷак маҳкам кардага, гирди хона ба фикр маҳкам нест, фақат пеш маҳкама. 8 сотиқ замин гуфтем. номерои телефонош ина дар рӯи экранои шумо, нақшам нависагӣ дар рӯи экранои шумо. Срочно фурӯхта мешавад. Хона бо савдо мешавад, мақсад муомила дора дар пеши хона. Кадоме ки хонагира ина бародари гуфтед ай Уяли ё ягон тарафҳо хона биёв, ина Пахтакор хона ёфтем. Марҳамат, кадомеда ки маъқул мешавад занг занед, иншоалло ки савдо мекунад. ин дуюм хонае ки дар ҳамин Пахтакора, яъне Уяли, деҳаи Пахтакор. ин хона ябара пӯшидагия, кришаша ябара пӯша кардагия, 10 сотиқ замин дорад. Мақсад хонааш ина хитон дидеси ки чӣ хеле фасон кардагия. Нормали хона медрои зиндагӣ мекунӣ. Ин хонадан зиндагӣ мекунӣ, хонае ки якум мондагем вайдан 100% зиндагӣ карда мешавад. Ягон мақсад даводав надорид, фақат хонахар бошид, мери маслиҳат мекунӣ. ишам номерош дар рӯи экранотона, нақшам мақсад нависагия савдо мешавад. Ҳар дуи хона савдо мешавад. Срочно фурӯхта мешавад гуфтагия. Хуб, оғул дорад, навҷада суратошина дидесед, оғул дорад. Мақсад и 10 сотиқ замин дорад ва обшин 10 сотиқ замин мешавад. У якум парфтагимон 8 сотиқа, и дуюмуш 10 сотиқ. Кадоме ки хонахара, марҳамат, ина Уяли, Пахтакор. Савдо мешавад дар пеши хона. Дар ҳар душам муомила ҳаст, савдо ҳаст. Дар пеши хона гуфтагия соҳибои хона. дар видео мо бо як аспи фурӯшие ки аспи мақсад човандозӣ ами бузкашида тайёр айда. Боз ма видеоша мемонам ки дар бузкашӣ ҷо гирифтагия, мақсад буз буровардагия, исус кардагия. Мақсад ами аспи фурӯшӣ. Ҳамаи маълумот ами рӯи экран, нархашуд, номери телефонушуд, районушуд, ай ки ҷо буданаш, ҳамаш ҳаминҷа аст. Марҳамат, кадоме ки асп хара, занг мезанед, иншоалло ки муомила дора, савдо мешавад. Мо видеоша дидем, бузкашида даромадагия дар дри ами бузкашӣ даромадагия, мақсад чандта буз буровардагия. Ина кадоме асп хара, марҳамат, срочно фурӯхта мешавад. Дастгирро фаромӯш намекунем, лайки наум, кадоме ки подписат кардагӣ нестед, подписат кунед, аш мо чӣ намерава. Просто модат подписчик ҷамъ мешавад, ҳеҷ гапе нехоҳад. Ягон видеое ки интерес нашид, шумода мебурояд, мақсад хеле дига кофта намегардӣ. Панотон ба худо, дӯстони азиз, то видеоҳои оянда подписат, лайк кунем, хеле чизо аёд наврояд. ҳатман видеоро дастгирӣ мекунем, поделитсаву сообществою мешавад.
салому алейкум дӯстон бардарон тамошобинони канали аҳли ютуб хуш омадем ба канали меони канали Қодиров Сайбирхон бардаро дар иҷа се саргоҳи гусола дорай наворо то охираш тамошо кунем подписатсия лайк абҷақен ина барода дуюм гов карпат чалиш карпат бардаро гусолакаш бқача бардаро айнишам бардаро бқай карпат шведай бардаро якм гов ина барода дуюм гов гусолакаш бқай ина сеюм гов бардаро гусолаки моддай бардаро сафедак наворо то охир тамошо кунем подписатсия лайк абҷақен мезгаем бардаро айна якм гов якм гусолашай ҳозир бо мо шумода дандонша нишон метем шумо бибинед ина бардаро дандонша дидесен якм гусолашай саршти бас бардаро ина бо ини карпат чалиш карпата нишон метем шумо бибинед дандонша и бардаро дуюм гузояй дуюм гусолаш ёх бардаро иам дуюм гусолаш бардаро дандоноша дидем бардаро ҷӯшиданша нишон метем ай гови сиё ай сеюм гов сар мекунем бардаро айни сиё сар менем ҷӯшиданша гусолакаш мода бардаро серӯза шидага бардаро бардаро ина ду чочи аввал ина бо ду чочи чочи осонҷӯшая дастамо шуд бардаро осонҷӯшай масъалаи аҳлишта хели чочипурушта ма ҷавоб мегӯм бардаро ҳичи намега гарантӣ нияй 7 литр шир саҳар бега бардаро метаи 5 та боло бардаро ина бардаро шириш ина бардаро диден гови сиёра ҳозир мо инира ҷӯшидем бардаро шумо диден анаки бод мезгарем дуюм говда бардаро чалиш карпада бардаро ина дигари дуюм гов нишон додем ҷӯшида набинем бардаро ина ду чочи аввалаш бардаро се гов ки ҳастай мо тез видео карда нишон додем ки минут мерава бардаро се та кишид мақсад минут бисёр мешавад ина ду чочи аввалаш ина ду чочи пара ина дигари чочош бардаро ҳар чочочиш гарантӣ кор мена вообще шата намезани ина бардаро ягон инсон қабидагӣ нестай иам саҳар бега бардаро 7 литр шир мета ина бардаро диден ва бисёр бардаро меган ҳафта саҳар ҳафта бега не саҳарро бега бардаро 7 литр шир масад хушрӯ чикнен тамошо кунен видеоро ба занг бизанед биқаш ина бардаро иам 4 рӯза шидага нофушуна нағалтия бардаро бардаро ира ҷӯшида нишон додем ҳозир мезганем да гоҳи карпат бардаро ина гоҳи карпат якм зой бардаро сиёнка мекунем гоҳи карпат якм бардаро меҷӯшемша шумо бибинед бардаро ду чочи аввалаш ина ду чочиш гарантия ки кор мекуна бардаро бо дигари чочиша меҷӯ шумо бибинед ина бардаро дигари чочош биё ки минут рафт ҷои се шид биё ина бардаро шириш бардаро тоза шидага бардаро гусолакаш биқача 4 рӯза бардаро ҳамаш бардаро да як ҷо калон шидаган бардаро ҳамаш да як ҷо ҳамаш яхе овқот мехӯрам бардаро ямиго бикашиш бардаро ина ҳар сеша диден ҷӯшидан ҳамаша нишон додем нархҳо ё бардаро яхелай мақсад 11500 сомонӣ бо муомила дора номрои телефон 911 21 72 21 адрес Хуросон мақсад ҳамаш 11 бо арзон мешава якм гов ина дуюм гов уна сеюм гов бардаро ҳар сеш гови фурӯшиай ватсап имо ҳастай бардаро занг бизанед худо нигаҳбонатон каси кори ҳаматонда барор мехоҳам